3 сотиқ замин бо нархи ҳамагӣ 140 000 сомонӣ. замини 4 кунҷа мебошад дар шаҳри Сор, деҳаи Сарчашма номи бештараш Окули боло, ҳамагӣ 1 километр аз роҳи калон дар маркази ҳамин деҳа. навормона ҳатман та охира тамошо кунед, ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. дӯстони азиз, аз ин тараф роҳ ба сӯи Шарора ва пости Чимтепаи шаҳри Душанбе, инҷо деҳаи Узбекистон, ва аз ин тараф роҳ ба сӯи Қала ва худи шаҳри Сор. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз ҳамин роҳи калон то хона тақрибан 1 километр. бисёри бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, аз ин тараф боз роҳ ба сӯи Ортабус ва аз ин тараф роҳ ба сӯи Қала. хонаи фурӯшимон, аниқтараш замини фурӯшимон мана ҳамин ҳавлӣ мебошад. дӯстони гиромӣ, хотир расон мекунем, ин ҳавлӣ фақат як қисмаш фурӯхта мешавад. кадом қисмаш дӯстони азиз? аз ҳамин дарвоза мана мехел рост рафтагӣ аст то мана мехел дӯстони азиз, то мана ҳамин сталбая, ҳамин хати, ҳамин сталба хати ҳамхел рафтагӣ 4 кунҷа мешавад. ин ҳавлӣ 4 кунҷа мешавад. мана мехел ин тараф ҳамаш девол карда мешаваду ин тараф деволо аз шумо мешавад, ин дарвозаам аз они шумо мешавад. дӯстони азиз, нархи замин 140 000 сомонӣ. боз албатта муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хотир расон мекунем, канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман қуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. Dom TJ рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон.